Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ман мо ҳамон ғоре ки ваъда карда будем ки дар омада сиёмка мекунем. Иншааллоҳ ман амирӯз даҳаи сеюми рамазон, мо даҳаи идхули минан Ирон, мо ҳамин ғора дар омада сиёмка карда барои шумо нишон медиҳем. ин ҳамин ғоре ки дар вақташ одамо чила мешиданд дар ҳамин ғор. ҷои чилачинӣ будааида. Акои тарихи ин ваҳши тарихаша намедонам. Мумкин 500 сол шудага, мумкин 1000 сол шудага. Аниқ не лекин ин ҳамон вақташ одамои бузургон мегуфтанд ки ҳаминҷа ҷои чилачиnie. ҷои бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. ана мо даруни ғор медароем. Инҷа дари пеши ғор. Я Аллоҳ. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Хеле камтар тангтаре даҳанаш, дар омадан қиинтар. ин ҳамин ғор ҷои чилашинӣ. аз ин ҷои об чакидеста. бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. мо барои шумо меғора сиёмка карда тақдими шумо мекунем ки донед ки дар Тоҷикистони мо ҳамин хел ҷои таърихӣ ҳаст. дар ноҳияи шаҳри Нав, диҳаи Хуҷи боло, диҳаи Хуҷи боло. ин ҳамҷои раҳ будаги вақташа. ин агар диста бошед, ҳози маҳкам шудаги раҳ. ҳози маҳкам шудага. барои мо акӯсанаш ториктаре, камера соз ба фикрам гирифта наметавонад рӯшаниро. барои ҳамин як раҳ будаги, раҳ будаги усанаш маҳкам шуда рафтаги раҳ. инҷа ҳамон ғора болоҳош. мо мехезем ба ҳазур қадамон ба ҳазур месем надур нашуда. Ба ҳазур сиёмка аст. дури ғор хеле калон аст. хай аку ин гарчанди яхе одамо баян накунанд ки ҷои таърихие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. آمين ورب العالمين. این همین درآمدگاه غار ایده. بینه چقدر درش تنگ، یعنی خورد بوده، آبچه خورد. در آمدن با آدم کمتر مشکلی میکشد. هم درونش تاریک. برای ما فنری کتی هم در آمدیم که روشنی نداد فنریک. خیلی برای شما معلومات یکی میدهیم که یعنی خیلی جاها هست. این ما از بیرون سیامکه داریم غوره. این چخیل درش وحشه تنگ نامعلومه. وقتی که درونش میداری هم کشاد هم واسه و حضور میشینی و میخیزی. خیلی باقی در پناه الله باشید. باز در آینده انشاءالله با میخوریم.